ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунии мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ барои реклама кардан бошад, барои шумо метавонед ки сурат маълумот шуда дар рақамҳои ватсапи экраномада роя кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошинро кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, тракторҳои солҳои нав Беларус, дӯстони азиз, солҳои 2022 трактори фурӯшӣ комплект. Ҳастай Daewoo Nexi бо нархи арзон, ҳастай Opel Hatchback, ҳастай Toyota Corolla 1, Hyundai Avanta, Opel Sedan, ВАЗ 2106, Daewoo Matiz, Mercedes сечка, объема сечкаҳои простой, Hyundai Porter, мошини боркаш, Hyundai Starex, мошини мусофиркаш, Opel Vectra A, Lada Priora, Daewoo Tico ва дигар намуд мошиное ки аз Тоҷикистон ва аз территорияи Россия рӯй карда гастанд, нархҳои арзон кардӣ ва баҳри шумо дӯстони азиз. Ва курси имза бошад 113 сомона 70 дирам. Дӯстони азиз, кадом то ки дар навори мо агар тамошо кардем мошини маъқуле ки наёфтем, дар комментарӣ нависед ки чӣ маркаи мошин дар кор ҳастед, мо дар видеода пешкаштон мекунем ва мегзарем ба навори имза марамат рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Россия ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кадом компания муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метаҳем грузоперевозкаи акаи Нозима. Акаи Нозим уже таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Россия қабул карда ба самти Тоҷикистон мебаранд. Ҳар чори ҳами рақамҳошон кор мекунад, ҳар чори дӯстони азиз, ватсап ва рақамҳои Тоҷикистоншон ҳастанд. Агар бори шумо 800 кило боло бошад, худашон омада аяму ҷои зистон бори шуморо қабул карда ба Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Бохтар, Калхозобод, Кӯлоб, дӯстони азиз, Қумсангир, Московский, Шаҳри Нав, Регар, ҳамин тарафҳо оварда мерасонанд. Обшим ба бисёр шаҳри ноҳияи Тоҷикистон оварда мерасонанд. Агар шумо дар ягон адреси ки ягон ноҳия ки бошад ки мо нагуфта бошем, бо шумо занг занед, ай худашон пурсед. Шумо метавонед ки бо айноми канали мо гап занед, мумкин бо ба шумо ягон дастгирӣ мекунанд. Компания боварӣ, компания акаи Нозим. Марамат дӯстони азиз, занг зада бо ҳамаша аниқ карда ва пурра карда аз рақамҳошон гирем. Марамат. Мегзарем ба аввалин трактори фурӯшӣ. Трактори фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ки ҳамаш комплектаи трактори 81 Беларус ки дӯстони азиз нав ҳастаи мақсад ки вапше кам гаштагия, кам кор кардагия. Соли барои 2022 сол ҳастаи дӯстон ки хай трактори солярка ҳолаташ беҳтарини бада дӯстони азиз комплект мақсад ки ҳама чӣ дора. Ҳамагӣ мегӯяд 2000 мегӯяд часаем хеле матчасаем хеле кор кардаги ҳастаем. Хоб комплект дӯстони азиз хеле пресс сборчик дӯстони дорад, мақсад диск, фрезер, плуг, чизил ҳамашон комплект хатиш якҷоя фурӯхта мешавад. Инчунин балнош нав аст. Трактори нав дӯстони азиз 2022 бормадаги ҳамин худаш нав овардаган чихел кардаган. Обшим трактор ҳамаш комплект ҷуфтпинаки чизил пизил ҳамаш қати пресс чикнаки ҳамашон комплект якҷоя. Хоб дастрошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила дорад. Ин трактор қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Нархша чӣ хеле гуфтам 330 000 сомон бо муомила дорад. Ин чизе ки дар навор дестен ҳамашон ҳамин чизо комплект якҷоя фурӯхта мешаванд. Агар шумо дар ягон маълумот дар кор бошад, ягон маълумотша нафаҳмида бошем, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода бо арзона мегӯяд. Комплект 330 000 сомон муомила ва савдо дорад. ина рақамҳо мегафони ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон ватсапам дорад, рақамҳошон мегафонаи кор мекунанд. Марамат бо занг занед маълумоти пурраша гиред ё ки хубаш рафта аз пеш бинед қачон савдо кунед. Срочно марамат занг занед. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастаи дӯстон ки дар кузифи хетчбек мошинчаи молодёжни спортивни срочно фурӯшӣ. Соли барои 1996 сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1.6 литр, коробка, механика. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд солона ҳуҷҷат дорад, тонировка дорад, утилизатсия кардагӣ. 4 баллон мегӯяд нав, кондитсионер, печка кор мекунад. Нархи мошина мегӯяд 38 000 мегӯяд, камтар арзон мекунем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Восед дӯстони азиз. 38 камтар муомила мешавад, ки илтимос мегӯяд фақат дар WhatsApp нависед. ҳамин номеро дӯстони азиз WhatsApp ва номерошон мумкин кор накунад, бухай санҷида бинед мошина чӣ хел дар ноҳияи Восед. 38 бисёр не камтар муомила дошта. Марамат дигар маълумоти пурраша фақат одамои конкретна харидор гирем. Беҳуда мегӯяд занг назанед, илтимос фақат харидор. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ки лайкотон назанед ва навори моро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон ки Hyundai Avante бошад ки Elantra бо аниқ мекунем.
соли боришаш 2010 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензини мотори 2 литраи коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дӯстон аз мошин мегӯяд американкаи элантраи авантаи чи хеле хел соҳибшон навистиам ак бухтон анни қадам мегирен мошинча мегӯяд сӯзае. хуб дӯстон азиз ҳуҷҷатош мегӯяд буд шудаги ҳастае солнаш сумаки нархи мошина мегӯяд 63000 мегӯяд соҳибшон бо арзон мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 63000 сомон ба фикри ман элантра дӯстони азиз элантра ай аванта и қаки хай фигурошон ягоне ки дурношон фарқ мекунанд барои ҳамин бо хайхтона маша анин қада гирен ина рақамҳои ба вилоли соҳибшон рақамҳои ватсапам марама занг занед. ба шахсоне ки мошинаи фурӯшӣ дорен хона замин квартира ягон техникаҳо компания ягон маҳсул хоҳем ки реклама кардам дар рақамҳои болода 20 муроҷиат кардед сурат маълумот шуда ки мо реклама мекунем лайк азанед навори то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Toyota Corolla 1 неки механика сирочна свети сафед соли 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина моториш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникии қарор дӯстон аз ин мошин амагӣ ҳамин ду дона сурат дошта ҳамира пешкаш кардиам мошин механикаи Corolla мақсад 1.2000 сол дӯстон аз мошин хай дар сурат боли метавад бо рафта аз пеш бинед. нархи мошина мегӯяд 46000 мегӯем бо арзон мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Бухта нархи мошин 46 та савдо доштае. рақамҳои мегафони соҳибшон мондаги ҳаста ягон савол дошта ягон маълумоти иловагӣ намарама занг занед. дӯстон аз боз мегем касе ки дар ҳамин навори мошини маъқулӣ ки наёфта бошад дар комментар расад ки чӣ маркаи мошин дар кор мо дар видеои оянда мошини гуфтагиша пешкаши шумо фақат дастгирӣ кунед нависед чӣ маркаи мошин дар кор аст пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Hyundai Porter мошини боркаш Hyundai Porter соли 2002 сол ҳастае дӯстон ки маълумоти мошин хеле кам ҳастае срочна мегӯяд фурӯша нашуд ҳуҷҷатча ягон чӣ нагуфтиам. нархи мошина мегӯяд 55000 мегӯем бо арзон мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат мошини боркаш дар комментария бисёр хоҳиш ки Hyundai Porter бина баъри шумо Hyundai Porter дӯстон аз 55 та муомила доштаем марамат дигар маълумоти пурра ваънеша аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Mercedes-Benz C-Class сечка соли 2016 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.8 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон аз ин мошин мегӯяд сӯзае гази еврочор дорад ҳуҷҷатош мегӯяд то охири сола дорад утил дорад нархи мошин 29000 сомон ҳастае боз муомила ягон чиз савдо мешавад 29000 сомон хай мошин ба фикри ман бо расход доштагист ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ ягон саволтон боша ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин сечка фаҳмид дар рақамҳои пурра занг маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Hyundai Starex соли 2006 сол ҳастае ки хоб дӯстони азиз ба фикри ман солярка дизелай аниқ нагуфтиан соҳибшон мошин мегӯяд ҳолати хуби техникида яъне ки расход дорад берунау бо салоншам хеле расход дорад. хоб нархи мошина мегӯяд 20 та мегӯем бо савдо муомила мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳда Hyundai Starex азиз расход дорад нархи мошин 20 та муомила савдо доштае. рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ ҳаста шахсоне ки мехарен ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан марамат занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Opel Vectra A соли 2016 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд нахаду мегӯяд мошин документ утул мегӯяд дорад нархи мошина мегӯяд 20 та мегӯем бо арзон мекунем мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ дӯстони азиз хай мошин аки внешка кор дорад дӯстони азиз аки барнақшда арзандае темболи ки ҳуҷҷат утул доштае. хоб дӯстони азиз мошин дар ноҳияи Балхи на рақамҳошу мегафон ҳастае мондагия шахсоне ки мехарем марама занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Lada Priora соли 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.8 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд 7 моҳ ҳуҷҷат дорад балнош мегӯяд 80% утул мегӯяд дорад сайсаяш мегӯяд сӯза илтимос мегӯяд беҳуда занг назанед фақат конкретна харидору нархи мошина 27200 сомон мондиан бо арзон мешудаед нақша ҳамихел соҳибош мондаед 27200 сомон бо муомила доштаед.
рақамҳои мегафони ҳисоби шумурдагӣ аст. Ягон савол томоша, ягон маълумоту иловагӣ марҳама занг занед. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки лайкҳоро занед ва навори моро то охираш тамошо кунед ва падилсаш кунед дар рафиқотон. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Nexi. Соли 2006-1994, сӯзишвориш газ бензин. мотор 1.6 литр, коробка механика. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошин мега документош буд шудагӣ, мотор мега соз, инжектор, мошин мега нахаду, ҳай мекини мерава мебиёд. нархи мошина мегӯяд 8000 мегӯям, бо арзон муомила мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Илтимос мега фақат дар WhatsApp нависем. рақамҳо шумордагӣ аст. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед, маълумоти худтон гирем. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузифи седан. соли 2006-1993, сӯзишвориш газ бензин, моторош 1.8 гуфтиян, коробкаш механикаи. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Аз мошин мега нав мега мотор кардагӣ, балонош мега нав, аккумулятор нав, радиатораш нав, краскаш кор дорад. Аз системаи бензин кор накардиса мега хай бензин аст, ҳалиш мекунем. нархи мошина мега 14000 мегӯям, бо арзон мекунем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Восел. рақамҳошон мондагӣ аст. 14000 сомон муомила савдо доштаем. оди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ, ина марҳамат занг занед. дӯстон аз кадоме ки мошин, хона, замин, квартира дорад, хоҳад ки реклама кардам, дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад, рӯи реклама мекунед. хоҳиш ки лайк азед, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ВАЗ 2106. соли 2006-2000 соли ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин, моторош 1.6 литр, коробка механикаи. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошин мегӯяд ҳуҷҷат утул надорад, мега мошин мега нахаду, мега мошина мега омада аз пеш бинед, ба телефон мега савол натиҳем. нархи мошин 5900 сомон, нархи ахирша дига арзон намешавад, яъне ки ҳами 6000 гӯем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Исфара. дӯстони азиз, рақамҳошон мондагӣ аст. рақамҳои мегафон мошин дар театри ҳуҷҷат Исфара. хай мошин ҳам фақат ҳуҷҷат мекунем, бо хай техническая хчо ира аниқ када мегирем. марҳамат, дигар маълумоти пурра аз рақамҳои поин буда. Мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Matiz. соли 2006-2000 сол астае ки сӯзишвориш газ бензин, моторош 1.1 литр, коробкаш механикаи. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соз. нархи мошин 17500, боз муомила доштаем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Дӯстии Ҷиникул. дӯстони азиз, 17500 савдо доштаем. рақамҳои тисоли ҳисоби шумордагӣ аст. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед, маълумоти пурра аниқша худтон гирем. Мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Matiz, яъне ки Daewoo Tico. соли 2006-1995, сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 0.8 литр, коробка механика. мошин мега нахад, дӯстон хадавои падавои соз, мотор соз, фақат ки ҳуҷҷат утул мекунем. нархи мошин 5000 сомон аст, боз муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 5000 сомонӣ рақамҳошон мондагӣ аст. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед. дӯстон аз ин буд навори имрӯзаи мо. То видео охир худтон гап